салом бачаҳои азиз ва падару модарони меҳрубон. имрӯз мо бо шумо ба омӯзиши китоби алифбои забони тоҷикӣ шурӯъ менамоем. бачаҳои ширин, ин аст ҳарфи о. ои калон, ои хурд. ои калон, ои хурд. биёед ҳама якҷоя талаффуз мекунем. о о о. офарин. хуб бачаҳои ширин, ба китоби алифбо менигарем. дар китоби алифбои мо ҳарфи о бо қалами сиёҳ нишон дода шудааст. ман ҳарфи ои калон, ои хурд. тарзи навишти о дар китоби мо ҳам нишон дода шудааст. бачаҳои ширин, ҳарфҳои забони тоҷикӣ ба садонокҳо ва ҳамсадоҳо тақсим мешаванд. яъне ки онҳоро мо ба ду хонача тақсим мекунем: хонаи садонокҳо ва хонаи ҳамсадоҳо. ин ҳарфи ои мо ба ҳарфҳои садонок дохил мешавад. хуб, нигоҳ мекунем ба китоби алифбо. дар китоби алифбои мо расмҳо ҷой доранд. бачаҳои ширин, ин расмро бо диққат нигоҳ мекунем ва мегӯем ки ин расми чист. дар ин расм оҳуст. оҳу. калимаи оҳу бо ҳарфи о навишта мешавад, яъне ки бо ҳарфи о оғоз мешавад. оҳу, оҳу. боз нигоҳ мекунем ба расми дуюм. дар ин расми мо чиро мебинем? офтобро. офтоб. офтоб бо ҳарфи о навишта мешавад ва ин калима низ бо ҳарфи о оғоз мешавад. бачаҳои ширин, яъне ки ҳарфи ои мо метавонад ки дар аввали калима ва дар мобайни калима ва дар охири калимаҳо ҳам ояд. ин ҳарфи ои мо ҳарфи садонок аст. бачаҳои ширин, ба расми дигар менигарем. дар ин расми мо якчанд калимаҳое ҳастанд ки бо ҳарфи о оғоз мешаванд. ин офтоб. офтоб. калимаи офтоб бо ҳарфи о оғоз мешавад. об. об. об бо ҳарфи о навишта мешавад. хуб, ин чист бачаҳои ширин? ин офтобпараст аст. дар калимаи офтобпараст ҳам мо ҳарфи оро мебинем дар аввали калима ва дар мобайни калима. дар калимаи офтобпараст ду ҳарфи о аст. хуб, дар калимаи доира. доира низ ҳарфи о дорад. хуб бачаҳои ширин, дар китоби мо нишон дода шудааст ки ҳарфи ои калон бо ои хурд чӣ хел пайваст карда мешавад. хуб, бо диққат нигоҳ мекунем ва агар ки имконият дошта бошед, дар хонаатон машқ намоед. бачаҳои азиз, калимаҳои ор: онча, оташ, ош ҳам бо ҳарфи о навишта мешавад. бачаҳои ширин, барои он ки мо ҳарфҳоро хубтар ва дурусттар аз худ намоем, ман аз шумо хоҳиш мекардам ки барои худ дафтарчае дошта бошед. яъне ки дафтарча барои навиштани ҳарфҳо, барое ки мо ҳарфҳоро худ нависем. ҳарфи ои мо чунин нависта мешавад: ои калон. ва ои калонро бо ои хурд чунин тавр пайваст кардан лозим аст. хуб менависем: ои калон,
اکنون اوی خوب. خوب همین طریق ما اوی کلان را با اوی خوب پیوست می سازیم. اوی کلان، اوی خوب. بچه های عزیز و پدر و مادران مهربان، در همین جا درسی امروزه ما به آخر رسید. شاد و خرم باشید.